салом мухлисони беҳтарин дастаи футболӣ. Чун ҳар вақта бо хабарҳои тозаи дастаи Барселона ба рӯи экранҳои шумо бармегардем. Лайк ва дар канал обуна шуданро фаромӯш насозед. Мо бо шояд оғоз мекунем. шаби 1 апрел дастаи каталонӣ бозии навбатии худро муқобили Элче дар сафар доир мекунад. ҳайати даста боз талафотҳоро дар бозиҳои мунтахабҳо ба бор овардааст ва Хавиву бачаҳояш бори дигар аз имтиҳони ҷиддие мегузаранд. То куҷо корашон омад мекарда бошад, якҷо мебинем. Тамошои ин ва дигар рақобатҳои футболиро бо хизматрасониҳои ширкати 1x ҷолибтар гардонед. Дар 1x регистратсия осон ва пардохт аз тамоми гӯшаи канори дунё, вале муҳимтар аз он бонус то $100 дар аввалин пардохт бо промокоди TG Barca. Силкаи бозӣ дар комментария ва ҳама муваффақият. Барселона ба ҳадафи калони худ, яъне ба даста дубора овардани Месси корҳоро ҷонноктар кардааст. Матео Алемани бо Тебас дар гуфтушунид қарор дорад то ин ки Месси ва дигар бозингаронро бемушкилӣ ба қайд гиранд. Сармураббии даста Хави низ бо худи футболбоз дар тамос буда шахсан гуфтугӯ дорад. Лео мехоҳад баргардад. Ба ҷуз Хави, Месси бо дигар аъзоёни даста суҳбатҳо гузаронида истодааст. Аз нуқтаи назари молиявӣ низ бозгашти Месси ба Барселона амалишаванда менамояд. Ӯ дар дастаи каталонӣ 10 миллион евро ва иловатан аз таблиғотҳо маблағ ба даст меорад ки ба маоши имрӯзааш дар ПСЖ наздик аст. Дар умум Месси ва Барселона дар як ҳолат қарор доранд, яъне ҳар ду ҷониб маълумот ҷамъ оварда таҳлил доранд, вале расман пешниҳоде то ҳол нашудааст. Бошгоҳ мехоҳад то кӯчактарин ҷузъиёти ин гузаришро баррасӣ карда баъдан қарори ниҳоиро қабул кунад. албатта ки Лапорта мехоҳад Мессиро дар Барса бинад, вале ӯ намехоҳад саросима шавад ё ин ки риске дар ин кор кунад. Ҳамин ки ҷузъиёти гузариш аниқ карда шавад, Лапорта бо шӯрои мудирони даста вохӯрӣ карда ин мавзӯъро баррасӣ хоҳад кард. Омадани Месси ба Барселона мисли молидани равған болои нон намешавад. ҳанӯз ҳам ҳолати ба бор овардаи Лапорта ва роҳбарияти Барселона ба Месси аз ёдҳо фаромӯш нашудааст. Хави ба суоли рӯзноманигорон оиди ин мавзӯъ ҷавоби худро дод. гузариши Месси аз ман вобастагӣ надорад. Аслан ин аз чӣ хостани Месси вобаста аст. Агар ҷиддан қарор қабул кунад, мо суҳбат мекунем. Агар ӯ ба Барселона омадан хоҳад, мо ӯро гӯш мекунем. Ман аз Лео хоҳиш накардам ки ба Барселона ояд, вале агар корҳо хуб пеш раванд, ман аввалин нафаре хоҳам шуд ки ба бозгашти Месси овоз хоҳам дод. Баъди рафтани Месси ҳам мо имрӯз наздикем то 2 ҷоизаро ин мавсим ба даст орем. Ба фикри ман ин ҳам як муваффақияти даста ба ҳисоб меравад. ноиби президенти Барселона ҳам ин хабарро тасдиқ кард ва қайд кард ки мо мехоҳем Мессиро дар Барселона бинем. Ҳар як ҳикояи зебо анҷоми зебо бояд дошта бошад. Мо алоқаро бо бозингар нигоҳ дошта истодаем ва вақт нишон хоҳад дод ки чӣ мешавад. Ҳамагон мехоҳанд ӯро дубора дар Барселона бубинанд. хуб, мо ҳам мунтазири хабарҳои ҷадид оиди бозгашти бузургтарин дар футбол мемонем ва аз он ба обуначиёни канали Barca TG навор омода хоҳем кард. Шумо низ обуна шавед ва дар ҷараёни навгониҳо бимонед. гуфта мешавад ки дар сурати бозгашт Месси дубора рақами 10-ро дар Барса соҳиб мешавад. аз хабарҳои Месси мегузарем ба пресс-конференсияи Хави пеш аз бозии имшаба муқобили Элче. аксари бозингарони даста ки дар бозиҳои мунтахабашон иштирок карда буданд, нороҳатӣ эҳсос доранд ва ин шояд дар бозии имшабаи Барселона таъсири худро расонад. бисёре аз бозингарони мо нороҳатӣ дар тамринҳо эҳсос карданд. муқобили Элче ба ҳар қимате набошад мо бояд ғалаба ба даст орем. дар пеш моро боз бозӣ муқобили Реал Мадрид мунтазир аст. мо кӯшиш мекунем то ин ки бозингарон зудтар барқарор шаванд. Араухо ба тамринҳои даставӣ ҳамроҳ шуд ва агар худро хуб ҳис кунад, имшаб ба майдон мебарояд. бо ӯ суҳбат хоҳам кард ва мо ба хулосае хоҳем омад. Кристенсен, Педри, Де Йонг ва Дембеле бо сабаби ҷароҳат ва Рафиня бошад бо сабаби корти зард доштанаш наметавонад дар бозии имрӯза иштирок кунад. хати ҳамлаи даста боз аз бозии Фати ва Торрес вобастагӣ хоҳад кард. ба Барселона дар бозии имшаба барор хоҳонем ва шарҳи пурраи бозиро шумо метавонед сари вақт дар канали мо тамошо кунед. ба ҳамин тамом то наворҳои баъдӣ хайр дӯстон.